ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ноҳияи Рӯдаки пушти бозори Хурокада ҷойгир мебошад. Аз ин тараф бозори Давлати Зафар, мактаб, масҷид, садиқ ва хонаи фурӯшимон дар Манъи Ҳамид бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёре баъд гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем. Аз ин тараф бошад бозори Хурока ва худи бинои истиқоматӣ аз 10 ошёна иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 9 ошёнаш ҷойгир мебошад. Лифт дорад дӯстони азиз. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 69 метри квадратӣ дар 9 ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 10 ошёна иборат аст. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. инҷо даромадгоҳи хона прихожа, роҳ рав, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона дӯстони азиз ва дар инҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз, хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. трезои хона тарафи бари биноро нигоҳ мекунанд ва Манъи Ҳамид бошад поликлиникаи нав. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактаб, мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, поликлиникаи нав, бозори Хурока ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар ин ҷо ошхона дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, хона духонагаи пурра мебошад, яъне ҳарду ҳуҷрааш ва ошхонашам низ треза дорад. дар ин ҷо ҳаммом, системаи вентилятсия дорад ва дар бари ҳаммом ҳоҷатхона. нархи хона бошад 450 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.